метрои шаҳри Душанбе бо кӯмаки молиявии Кореяи Ҷанубӣ дар ин масъала як видеои алоҳида мекунем ва ҳамашам мефаҳмонем ба шумо. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан комментарияҳоро мехонем. бо диққат тамошо кунен, дар видео лайк мондана фаромӯш накунен. агар нафарҳое ки бихоҳен бифаҳмем ки патенти шумо дар база дани Федератсияи Русия ҳаста ё ин ки не, рақами WhatsApp мебурояд бинависонен, проверкаи патентҳо мекунад. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо. сохтмони метро дар шаҳри Душанбе тобистони имсол оғоз мегардад. сохтмони метро дар шаҳри Душанбе дар моҳҳои июн ва июли соли ҷорӣ шурӯъ мегардад. аввалин шоҳаи метро бо дарозии 10.5 километр аз қисмати ҷануби шаҳр, яъне ки дарвозаи ҷанубӣ ба марказ то маҳаллаи сирки давлатӣ сохта мешавад. ҷое ки мо гуфтем, аввалин метро дар шаҳри Душанбе дар ана ҳамин суроға сохта мешавад. вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи лоиҳаи дар соҳаи роҳу нақлиётро барои соли 2025 аллакай тартиб додааст. мувофиқ мавҷуд аст ва сохтмони хат дар ин масир бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин мекунад, навиштааст вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон. метрои шаҳри Душанбе бо кӯмаки молиявии Кореяи Ҷанубӣ сохта мешавад. коршиносони ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кореяи Ҷанубӣ борҳо дар Душанбе ҷамъомад карда масъалаҳои сохтмони онро баррасӣ карданд. бори охир дар моҳи сентябри соли 2024 ҳар ду тараф нишасти матбуотӣ ташкил намуданд ва ин масъаларо суҳбат карданд. 1 марти соли 2022 миёни вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати роҳи оҳани миллии Корея дар бораи сохтмони метрои пойтахт ёддошти тафоҳум ба имзо расида буд ва хушбахтона дар соли 2025 бо кӯмаки Кореяи Ҷанубӣ аллакай сохтмони метро дар шаҳри Душанбе шурӯъ мешавад ва инчунин дар назар мерасад ки моҳҳои охир тамбашавии нақлиёт дар шаҳри Душанбе боиси нороҳатии сокинон ва меҳмонони пойтахт мегардад. мақомот барои кам кардани тамбашавӣ чораҳо меандешанд. ин чиз дар назар мерасад. бо диққат гӯш кунед ва ба саволотон ҷавоб гиред. агар ягон нафари шумо хоҳед ки границаи Қазоқистон бирен бо одамои боваринок, рақамашон мебурояд, занг бизанед, шуморо аз дари хонатон мегиранд, ба границаи Қазоқистон мебаранд. Баҳром Мирзоев нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. дар бораи болоравии нархи хизмати алтернативӣ видеотон чӣ шид бародар? мо ждат кардем. худованд розӣ бошад, пагоҳи рӯзи дигар дар ин масъала як видеои алоҳида мекунем ва ҳамашам мефаҳмонем ба шумо интизор шавем. акбар аҳмадов нависонда. дар Россия боши несудимиз наметонем гирифта. коғази несудимиз дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол аллакай ба бидани худтон дода мешавад. яъне ки тағйиротҳои нав дар видеои нав мо чӣ хеле ки гуфта будем ворид шидагиай бароям справкае ки маълум мекунанд доғи судӣ дорен ё ин ки не. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум бародари азиз. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шида ё ин ки не? Не, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шидагӣ нестай. моҳи апрелда сар мешавад. рустамов нависонда. салом ака. 3 моҳ мешавад аз Россия омаданам. дар паспортум барои 3 моҳи дигар истодам, печати фалшивӣ зада будам. дар таможни камтар ғам додам. чӣ хел фаҳмем ки депорт шидем ё не? агар нашида бошем ба ҳамин печат рафта мешавад ака. барои ин чиза фаҳмидан вақте ки шумо омада бошен аллакай ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба шуғли аҳолӣ рафта муроҷиат мекунен, дар уҷа корхонаи МВД Федератсияи Русия ҳастае ки ҷои шиноснома ва раводид ном дорад. уҷа рафта паспортона пешниҳод мекунен ва 100% ҷавоби аниқа дурустша барои шумо мегӯянд. мадам нависонда. дар масъалаи зиндониён гап занед. авф мешавад ё ин ки не? дар масъалае ки информатсия нест, мо аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметонем. яъне дар ин бора ягон ахборот нестае ҳозир. як нафари дигар нависондае ки акаҷон бефоида чӣ гап мезанӣ? ҳамаш дурӯғ. ягон чи дурӯғ нест бародари азиз. мо ҳар чизеро ки дар бораш гап мезанем информатсияҳои даставернияй то асос надошта боша, мо дар бораи чиз гап намезанем. мирзоев нависондае. русина надонӣ, Россия документ мекунанд. طبق تغییرات‌های نو حاضر مخصوص برای دانستن زبان روسی امتحان می‌سپارین و در حالت ندانستن به شما سرتیفیکات نمی‌تین و سرتیفیکات که ندادن به شما یعنی شما پتنت حجت گذاری کردن نمی‌تونین برادر. یک نفر دیگر نویسنده سلام اکای ساربان. تاجیکستان با تاموژنی سایوز می‌دارد یا اینکه نه؟
қариб як моҳи дароз ҳамин савол буд ва мо як моҳи дароз фаҳмондем ки дар ин масъаларам ахборот нест, ягон информатсия нест. бародарои азиз, камол нависонда: салом акаи Сорбон, ҳозирам дар аэропортҳои Россия. отпечатки месупорида бошӣ. дар аэропортҳои шаҳри Москва аз 1 декабри соли 2024 ин тағйиротҳоро ворид карданд ки ҳар касе ки ворид мешавад, бале дар вақти даромадан ба ҳамин аэропортҳои Москва, вақте ки Россия дохил мешавем, ҳатман отпечатки месупорем. хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.